дар ноҳияи Ҷаббор Расулов филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата ба фаъолият оғоз кард. Бинои мазкур дорои ду ошёна мебошад. Филиал бо тамоми инфраструктури муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Субҳи санаи 28 октябр директори филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ва намояндаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлати ноҳияи Ҷаббор Расулов бо буридани лентаи рамзе намояндагии расмии фаъолияти ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхатаро оғоз бахшиданд. барои кор мана аз тарафи мақомот чӣ хизмат бошад, чӣ дастгирӣ бошад, мо барои шумо дастгирӣ. меҳмонон аз рафти кори кормандон ва хизматрасониҳои бонкӣ шинос гардиданд. Гуфта шуд ки филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата барои шахсони воқеӣ инчунин барои тиҷорати хурдию худ микробизнес хизматрасониҳои зуд ва босифатро пешниҳод мекунад. Мизоҷони ноҳияи Ҷаббор Расулов минбар метавонанд қарзҳои гуногунро барои қонеъ гардонидани талаботҳои оилавиву шахсӣ ва ё худ гузоштани пасандоз, интиқоли пулӣ, пешниҳоди кортҳои бонкӣ, хизматрасониҳои ҳисоббаробаркунии хазинавӣ, бонки мобиле ва дигар хизматрасониҳои бонкӣ истифода бурда бошанд. филиали мо бо мақсади баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ ба мизоҷон ки дар доираи яке аз ҳадафҳои стратегии бонк ки бо ҷорӣ кардани бизнес модели муосири хизматрасонӣ вобаста аст ба бинои нави барҳаво кӯчид. Маҳбуба Раҷабова давоми 28 сол аст ки мизоҷи доимии бонки Эсхата мебошад. Ӯ мегӯяд ки пештар барои аз хизматрасониҳои бонкӣ истифода намудан ба шаҳри Хуҷанд меомад. Давоми солҳои охир дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 4 маркази хизматрасонии бонки Эсхата барои мизоҷон дарҳои худро боз намудааст. Маҳбуба Раҷабова аз он шудааст ки имрӯз филиали нави бонки Эсхата дар ноҳияи Ҷаббор Расулов кушода шуд. Ман бу yerda Эсхатага клиент bo'lgan yilim 2008-yildan boshlangan. U paytda bizda nohiyamizda Эсхата banki yo'q edi. аз соли 2008 инҷониб мизоҷи бонки Эсхата мебошам. Он вақт дар минтақаи мо филиали бонк мавҷуд набуд. Аз ҳамон сол инҷониб мизоҷи бонк ҳастам. Аз хизматрасониҳои қарзӣ, интиқоли маблағ ва хизматрасониҳои кортӣ истифода мебарам. Ба ду фарзандам хона гирифтам. чорво, мошин харидорӣ кардам. пешравии оилаи мо бо бонки Эсхата алоқамандии зич дорад. сардори шӯъбаи рушди филиалҳои бонки Эсхата зимни суҳбат иттилоъ дод ки аввалин маротиба маркази хизматрасонии бонки Эсхата дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 1 январи соли 2009 фаъолияти худро оғоз бахшидааст. Мизоҷон метавонанд аз минтақаи худ хизматрасонии дохили бино, яъне банкомати филиал 24 соат яъне шабонарӯз истифода намоянд. имрӯз мо бинои нави муосир ки бо хизматрасонии муосири бонкӣ ҷорӣ карда мешавад, мақсади асосӣ мо шудани ба аҳолӣ муаррифӣ кардани хизматрасонии муосири бонкиро дар назар бурдем. мо ба мизоҷон хизматрасонӣ босифат пешниҳод мекунем. мо барои беҳтар шудани кор кӯшиш мекунем. дар филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 48 нафар кормандон фаъолият мебаранд. теъдоди мизоҷон дар ноҳия беш аз 25 000 нафарро ташкил медиҳад. то ба имрӯз дар кишвар 25 филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата фаъолият мебарад ки зиёда аз 1 миллион нафар мизоҷон аз хизматрасониҳои он истифода мебаранд. намояндагони бонки Эсхата нақша доранд ки то охири сол 8 филиали бонкиро дар минтақаҳои гуногуни кишвар боз намоянд ки 3 адади онро дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд сохта ба истифода дода мешавад. филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата дар суруғаи ноҳияи Ҷаббор Расулов, шаҳраки Меҳробод, кӯчаи Нурматов 36А ҷойгир аст. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъоти Хабар.